ассалому алайкум дӯстони азиз. Тарзи тайёр намудани як ширинӣ болаззате ки ҳамагон дӯст медоранд барои шумо пешкаш мекунам. бениҳоят резонак мебиёяд. ба мо лозим аст 3 пиёла орд. аввал 2 пиёлашро истифода мебарем. як қошиқи калон разрихли тил 10 грамм, 300 грамм маргарине ки дар ҳарорати хона истодагӣ мулоимтар шудагӣ ва 300 грамм сметана 20%, 25% фарқ надорад. 5 дона тухм истифода бурдум зардишро ва шумо метавонед ки тухмои калон бошад 4 дона ҳам кифоя аст. анами хел мо хамирро мешӯрем. хамирро мешӯрем. хамири мо на сахти бадай на сусти бад, аз даст ҷудо мешавад. бениҳоят хамири мулоими хамири нозук мешавад. духтаро бинен ҳам хел хамири нағз мебиёяд, резонак. анами тарз қатъи мо ба сақочаҳо ҷудо карда мемонем. каме рӯ мегирад. то рӯ гирифтани хамири мо тайёр мекунем безеи даруни хамирро. дар 5 сафеди тухм 200 грамм шакарро ҳамроҳ карда бо миксер лат зада сахт мекунем. бисёриҳо савол медоданд ки чӣ намуд ордро истифода мебаред. интихоби ман орди фатир аст. ҳам орди гандумӣ дорад, ҳам виши сорт, ҳам перви сорт. духтаро пушаймон намешавед. бениҳоят хушрӯ мебиёяд ҳар як пухтупази шумо. ба анами тарз мо тунук мекунем. вақте тунук кардем духтаро бисёри бад тунукш накунем ки хеле тунуки бад биёяд. вақте пухтанда безе қатъи мекафа. кам тарак сурох мемонем анами тарафи пешашро, барое ки мо ракушка тайёр кардистем. камтар бояд безеш барояд. агар ки маҳками бад бошад аз болош мекафа. ҳам хамира тунуки бад кунед. бо анами тарз печонда дар дараҷаи 150 мепазад дар байни духовка. бениҳоят болаззат мешавад. анами хел сурхчакӣ шудак бад мегирем. духтаро бинен болоша ма бо сгӯшони молоко ва чормағз оро додам. навор махкул шуда бошад дӯстони азиз, лайкро фаромӯш накунед, ба дӯстони худ равон кунед.